дар озмуни сайри Гулилола ки дар ҳамаи ҷамоату деҳот ва шаҳраки ноҳияи Шаҳри Нав тӯли як моҳ гузаронида шуда буд, имрӯз дар марказ ҷамъбаст гардид. дар ин озмун муассисаву корхонаҳо ва маҳаллаҳои аҳолинишин фаъолона иштирок намуда, тибқи анъана пеш аз Наврӯз корҳоро аз тоза намудани кӯчаву гулгаштҳо, хонаву ҳавлӣ оғоз намуда, эҳёи табиатро бо шинондани ниҳол, гулу гулбута, корҳои ободкорӣ пешвоз гирифтанд. барои ғолиби ҷои якум диплом дараҷаи 1, барои ғолиби ҷои дуюм диплом дараҷаи 2 ва барои ғолиби ҷои сеюм диплом бо дараҷаи 3 қадрдонӣ карда мешавад. Мақсади асосии озмун ин дар доираи ҷашн сазовор ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлолии Давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон буда, ҳисси зебоипарастӣ, соат додани корҳои бунёдкории созанагӣ дар ҳудуди шаҳр ноёб мебошад. бояд гуфт ки мақсад аз ташкил ва гузарондани озмуни сайри Гулилола дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат ин ҷиҳати муайян намудани беҳтарин композитсия ва дизайни ҷолиби мавзеи гулзор ва сифати корҳои иҷрошуда дар мавзеъҳои вобасташудаи гулкорӣ мебошад. аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳри Нав иттилоъ медиҳанд ки ғолибони озмуни сайри Гулилола дар ҷашни Наврӯзи Хуҷастапай ки 20 март дар ноҳияи Шаҳри Нав баргузор мегардад, муайян гардида ба ғолибон тӯҳфа ва сипоснома супорида мешавад. гузориши Соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Ҳалимов аз ноҳияи Шаҳри Нав барои барномаи иттилоъоти Навид.